ҳамаду салому алайкум бардоро, хуш омадем ба канали Сем Шарипов ва бо шумо ҳастам ман, муаллифи канал Муҳаммад Шарипов. Дина хабарҳои падалнас ки бояд мешид, лекин хайрияш кардем. Хайрия рӯзи ҷумъа бояд бишава. Акнун рӯзи ҷумъа хабарҳои падалнас ки мешава, яъне ки ҷоша тағйир додем. Лекин рубрикае ки имрӯз бояд бишава, ҷош тағйир дода шудагӣ нест, яъне ки видеоҳои даҳшатнок. чӣ пеш аз тамошо кардани ин видео ё ин ки баъди тамошо кардани ин видео ҳам агар боша, фарқ надорад, ширкати шифофармо дар ҳама ҳолат барои шумо хубай. Яъне ки метавонед шумо бирен фитобочка, массаж ва ҳиҷома кунед. Аз номи канал муроҷиат кунед, бепули кора карда метавонед. Маълумоти бештар бо рақамҳои болои видео алоқа кунед, пурсед чӣ гуна коро карда мешавад ва ҳамчунин ба даст оварда метавонед доруҳои гиёҳӣ барои бисёр дардҳо, лоғар шудан, фарбӣ шудан, бемориҳои занонаву мардона, хунукзадагӣ, гармизадагӣ ва дигар. Шифофармо муроҷиат кунед. як зан бо номи Разана дар кроват хобай ки ногаҳон як чизи рух мета ки интизор набуд. Ва ишам қайд кардан накорад ки ин зан бемора, лекин шахси бемор қувват пайдо мекунад ки бихеза ва ба навор бигира ин чизора ва кори хеле ҳам хуб мекунад, вагарна ҳеҷ кас ба ӯ бовар намекард. Шумо тамошо кунед, оё ба ӯ бовар мекунед ки дар хонаи ягон чизи ғайриоддӣ рух дода истае ва ё ин ки на. аз ҳамада муҳимаш дар инҷа оне ҳастае ки гурба шаябор нигоҳ кунед. Чӣ хеле ки мо шумо медонем, ҳайвонҳо ролбозӣ карда наметавонанд. Агар ки шумо ба ҳамин фикри ман розӣ бошен, лайк мондана фаромӯш накунед. Нигоҳ мекунем мо чизере ки гурбара тарсондагие. аъзои оилаи Разана, яъне ки кӯдакҳо дар ин хона нестанд ва дар кадри дигар тамошо мекунем барои чӣ. дар ин лаҳза Разана мегӯяд ки як сояи сиёҳ дидагиай дар пушти дар ва баъди чӣ аз ҳуш меравад, ки ин сояро мо шумо ҳам дар вақти хомӯш шудани чароғ дар пушти дар дида метавонед. шахсое ки дар тамошои варзиш шавқи зиёд доранд, шумо метавонед ки шавқи худтона бо фоида бигзаронед. Ссилка дар якум комментария закрепи шудагиай ҳамроҳи ссилкаи Telegram канал. Ва ҳамчунин дар Telegram канал шумо метавонед ки тезтар хабар биёед аз видеоҳои оянда чӣ гуна мебарояд, ё ки рафти видео. Мисол мегирем, ма пеш аз оне ки видео дар YouTube мебароя, аллакай картинкаша дар Telegram мепартом ва бисёр чизҳои дар Telegram мебароя ки дар инҷа нест. Видеоҳои даҳшатнок. 28 июли соли 2024 ин видео дар интернет паҳн карда мешавад ки як чизи хеле ҳам ғайриоддӣ рух метавад. албатта ки хушбахтона дар ин давру замон бисёр чизҳои ғайриоддие ки рух метаванд метавонӣ ки ба навор бигирӣ тавассути камераҳои назоратӣ ва маҳз камераи назоратӣ сабаб мешавад ки бибинӣ дар инҷа чӣ рух додагиай ё ин ки каме боша бифаҳмӣ ва натиҷаи ин кор сабаб шудагиае ки як чанд каси дигара ба беморхона фиристодагианд.
яъне чӣ гунае ки мо шумо дидем кадр реал ния ягон пранк ё ки сохта буда наметавонад ки дар асла мо мебинем касе марда ҳамин гуна зарбае мезанад ки аз дар мепара а баъдан бошад рафиқи ӯ ба тарафи ӯ равона мешаванд барои наҷот додан вале ки чӣ хеле ки мо шумо мебинем бафрҷанг хела маълум мешавад ки рафиқҳои на он қадар ҷониянд лекин гап дар бораи нест гап дар бораи сагай баъзеҳо мегӯянд беҳтарин рафиқи шахс сагай ва ин сагам боша ба тарафи худи мард равона намешавад ба дигар ҷое равона мешавад ба куҷо чӣ ба мард дар инҷа рафтид саг боша ба дигар тараф меравад гап дар сари оне ҳастае ки вақте ки мард меафта ба назар мерасад ки аз як сояе меафта ва ҳамун соя ба ҳамун тарафе меравад ки саг баъдан ба уҷа равона мешавад шахсое ки видеоро тамошо карданд мегӯянд ки чизе буд ки марда зад ва саг дид шумо боша дар ин бора чӣ фикр доред метавонед дар комментария бинависед бале мард зинда лекин ба ёд надорад ки чӣ кор шид бо ӯ ва ки ӯра зарба зад а шумо ҳам боша мисли ин фаромӯшхотир нашен бинен кнопкаи лайка фаромӯш кардагӣ набошед то ки бо ягон каси дига ҳам хеле назанатонай пушти дар видеои баъди як ҳамшира ба ҳуҷрае ворид мешавад ки дигар духтуро метарсанд ворид шуданда аз чӣ хотир ба хотири оне ки ин ҳуҷра дар ҳамун ошиёнае ҳастае ки ҳамихе гап хабар ҳастае ки дар уҷа рӯҳае албатта ҳеҷ то ҳол фаҳмо нестае ки ин овозаҳо ростанд ё ин ки дурӯғ ва ин ҳамшираам ҳамин кора мехоҳад ки аниқ кунад ва ғайратша ҷамъ мекунаву мерава а оне ки дар кадр баъдан мебина ҳама мешавад фикр кунӣ ки намедонам шумо чӣ фикр доред дар комментария бинависед тамошо кунед аввал So everybody wants to see what's behind the door, so I'm back and I'm going to show you what's finally behind this door, okay? Alright, so one more time, this is everything that's wrote on the door behind this door in this hospital, and it's been unlocked, so I'm going to go inside. Let's go. бале коре ки дар пушти ин дар рух дод хеле ҳам тез буд агар ки шумо надида бошед як бор дига тамошо кунед акнун фаҳмида мешавад ки чӣ ба аз ин ҳуҷра метарсанд яъне ки дар як лаҳзаи кӯтоҳ дида мешавад як каллаи бебадан яъне ки ҳозиро мешавад баданҳои бекалла давоми гардан ҳамеша калла ҳисоб намешавад а ин боша каллаи бебадане яъне нигоҳ мекунад ва богу мешавад Кендис бо ҳамроҳии шавҳараш як шаби хеллоуина соли 2015 дар як бинои партофташудае ки таърихи хеле ҳам сиёҳ дошт мегзаронанд ва Кендис мегӯяд ки дар ҳамон вақт мушоҳида мекард ки ба мисли ба назар мерасад ки касе ӯра мепояд ва аз ҳамон рӯз дар хонаи ӯ чизҳои ғайриодӣ мушоҳида карда мешаванд ва ӯ ба хулосаи омадагие ки аз ҳамон бинои партофташудае ки ӯ соли 2015 дар уҷа хеллоуин ҷашн гирифтагӣ буданд ҳамун чизи баде ки дар уҷа буд вуҷуд дошт ӯра пайгирӣ мекунад ва мехоҳад ки зарар битиҳад ин фикри Кендис айма нест шумо чӣ фикр доред дар ин бора яъне ки чӣ кор рух медиҳад дар хонаи Кендис чароғ даргирон карда хомӯш карда мешавад дар кушодаву пӯшида мешавад ва аз ҳамада ҷолибиш оне ҳастае ки ҷолибиш ё ин ки даҳшатнокиш ман намедонам мада ҷолиба хай мумкин Кендис даҳшатнок боша в общем ашёҳо хеле ҳам ғазабона ба ҳар тараф пошида мешавад ё ки пош дода мешавад ё ки партофта мешавад в общем фуршон метаҳад ҳар тараф биёен хубтараш тамошо кунем а албатта бисёр чунин корҳоро мешавад ки сохта кунӣ лекин кадре ки мо шумо дидем ки корд аз болои стол ба боло через Кендис парида рафта мешавад ин хеле шахтон фикр кунед ҳолати дигаре бо Кендис рух дода оне ҳастае ки Кендис мегӯяд ки дар вақти хоб рафтан хича хеле ҳам вазнин ҳис мекунад гӯё ки касе ба ӯ дард мерасонда бошад бале ки чунин ҳолатҳо мешавад дар ҳама мисол ба мисли сияҳиворӣ лекин
ино мехоҳанд ки ира бинанд чие ва камера як чизи биёед тамошо кунем ки чира ба навор гирсад. яъне ки дар ин ҷа дида мешавад ки пои Кэндис як намуди тов дода мешавад ки хеле ҳам дарднок ай ва бале пота агар худат вардорӣ хай ягон гимнастка боша мумкин ай ки чунӣ вардошта бутонӣ, лекин дар ин ҷа ҳамин намуди ба назар мерасад ки шахси дигаре и пора тов метиҳад, лекин мо намебинем ки ки ай ин шахс. Бо ҳамеша мегӯм ки ман дар ҳама чунин видеоҳо мегӯм ман ягон чиза тасдиқ намекунам, лекин рад кардаам наметавонам. Фақат мо тамошо мекунем ва мегем ки чӣ фикр дорад дар ин бора. Танҳо Аллоҳ худаш медонад ки асли воқеа чие. Мо фақат метавонем ки анализ кунем ё ин ки ягон хел фикрҳои худмона бигем. Чизҳое ки дар ин видео диден кадомаш метавонист ки ҳаққӣ боша ва кадомаш бештар ба сохта будан монандӣ дошт. Дар болои экрани шумо силкаҳои лозима касе ки блогер шудан мехоҳад маълумоти бештар дар ин силка ва обуна шудан ба канал дар ин ҷа ва нигоҳ кунед ки дута видеои нави охира фаромӯш накарда бошен тамошо карданша. Бинен агар ки ёр тамошо накарда бошен баъди ин видео хай тамошо кунед, дига чӣ кор мекунед ва интизор шавем видеои ояндара. Ҳамада хайр то видеоҳои оянда.